Ҳамдиёрони азиз, имрӯз 31 июли соли 2024 қарор дорем дар деҳаи Маърифатӣ, дар як дарае, ки одам гузашта наметавонад. Инҷа санг ҷар мешад, одам ҷар мешад. Ин маҳалларо акаи Абдусаиди мо, салом алейкум, ака, хушомадед ба гурӯҳи мо, пистазор кардиян, пистазор кардиян. Афсӯс, ки пистаҳои бепайванд аст. Он тарафаш қарибе ки надорад, писта бастагӣ нест. Яке якта ин писта ҳам хеле бениҳоят бисёр бастагӣ. Ҳозир мо дар бораи ин писта маълумот мегирем. Акай Абдусаид, ҳамин писта, ин пистаи маҳаллии худбро аз донаш худатон шинондед? Аз донаш худомон шинондем, аз Фахробод овард шинондагӣ. Ин пистаҳо бепайвандай. Баландтар гап зане. Ин пистаҳо бепайвандай. Ино мо ай Фахробод оварда шинондагем. Соли 2011 буд, нӯҳ буд, ҳамин 11 то нӯҳ то 11 оварда шинондем. Мана бинед, ки чӣ хел бисёр дорад. Чӣ хел хушрӯ бастай, чӣ хел ана вай бастай. Агар ин ҳоли бо 20сола шавад, бо мумкин ки ай инда ҳосилаш бисёр шавад. Чанд калон шавад ин пистои маҳалли худомон, ҳамон солаш ки рафтан гирад, ҳамон бо бисёр бастан мегирад. Охе, сифаташ пас майда майда. Сифаташ ҳамин ки камтар пастай, лекин хай, худо ба шукр, мешавад. Пастам боша, хай, чӣ кор мекунем? Акун чиро пайвандӣ накардед вақташда? Охи, ин соли гузашта шумо бо ҳамроҳи як турк омадед, манда нишон додед, она мо уже пайванд кардан сар кардем. Турк овардем, нишон додем, пайванд кардан сар кардед. Ҳамина гуфтед, пайвандӣ ҳаст. Пайванд ин чанд сола аст? Ин ҳамин ин писта худаш ҳамун 2011, 12. Кунда. Пайванда бинед, як сола ҳозир, як соли пурра нашуда ҳозир. Гулхона дора барои соли оянда дисоде, не мебаста боша соли оянда? Ина дора. Дора гулхона? Дора, аки Искандарҷон, ина. Ин ҳам қавати барги калон, ҳамаш гулхона, акаҷон. Значит, яъне ки шумо соли 2023 пайванд кардед, август ба? 4 август ба. Не, август. 23, 23 август ба, ҳо. Ин сол як сол шуд, соли оянда мебандад, худо хоҳад. Мебандад. Пайвандиаш. Мебандад. Яъне ки шумо пешниҳод мекунед ба халқ, кадоми пистои ҳанамхалин бепайванд дорад, пайванд кунад, албатта, да? Албатта, кадоме ки писти бисёрсоли калони нарина дорад ё модина ҳам бошад, хоҳад ки дига сорташа дигар кунад, агар пайванд кунад як сорташ, ҳоли бо нишон метиҳам дар навор, ки писти маҳаллӣ бастагай мо уже пухт шиндем. Ана пистаи Туркия, ки пайванд кардагем, ҳозир ғарқи ҳосилай, напухта. Бисёр дора? Аба, ҳоли мебинем насиб. Хайр, рафтем. Ҳамдиёрони азиз, як чи фаҳмонам. Ҳамин кунда дидед, акам буриде, буриде, а, ака, кунда? Буридам, буридам. Буриде, дар тани кунда заде ё дар тани навди нав заде? Навди нав да кунда да намешавад. Буриде, навдаи нав ка, дар тани навди нав заде? О, Ай баҳор бурида буде? Буридагӣ доштем пешакӣ. Ҳамина ман ҳамин наркинои нав да задем да, ина наркинои А, нав наркинои да нав, задем. ҳамин Даваи кӯҳна кардем, туғри номад, акаҷон. Туғри наомад, нагирифт. Не, нагирифт. Ана буғум пайванд каде дар ҳам моҳи август, а? Ҳо. Ҳамин шабу рӯз? Не, ҳам баъди шумо айхони ки Ҳа, июл омада будем мо. Ана ҳамун июл омадед, баъди ҳавай давом додам то август охироша. Шуд, ҳозир рафтем, дигараша бинем. Саломатии шумо дар кура, акаҷон. Инашам маҳаллия? Ин маҳаллия, ини Фахробода. Фахробод. Чини худам аст. Худатон ай даст парварда карде? Охе, дастчин карда рафта, ҳам Фахробод овардан, мана. Ана, нигоҳ кунед. Ина. Нигоҳ кунед. И пухта аллакай. Ба намепаза, ина нигоҳ кунед. Ина бак охим ҳанг зада, ина нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Кани, пеши туркӣ баред. Пеши туркӣ баред. Ана, ку, ҳамдиёрони азиз, омадем бо пеши дигар пистаҳо. Ана ин писта калон калон, ина чӣ хеле аст? Туркия аст. А, ина бинед, ина бинед. Кани бинед, ин ина тед манда гиред, ау туркии се чорташа. Ин хомай ҳоле. Ин хомай ҳоли. Хай, пухтагиша меёбед, хай, биёред, ба ҳам хомаша биёред. Ин моҳи август, сентябр да мепазад. Кани, болои дастомонем. Хай, ҳамдиёрони азиз, фарқатша бинед. Ин ҳоли ҳоли хома, и бо аи калон мешавад. Ҳа, ин калон мешуда сол. Ин ҳоли хома. Як ин туркӣ. Ин тоҷики Фахрободи худомон. Мана и туркӣ пайванд кардагии худомон. Ина бинед, ду се маротиба калон аст. Албатта, туркӣ харидан дар ки бозор ба туркӣ, моли туркӣ бозоргир. Мана ина бинед, калон калон. Мана вайва дидем, ина бинед. Ин ҳоли хом. Ина маҳалли худомон. Ин хом, хом ҳоли. Як қимат бастагӣ ку, ака, ин пайвандӣ, а? Бисёр бастагӣ. Ай Туркия оварда пайванд карда будем вақт. Ин маҳаллӣ? Ин маҳалли худомон. Инаш маҳаллӣ, туркия монда пешаш. Ин туркӣ, ин маҳаллӣ. Ҳа, ин ин. Мегузарем инҷа. Ин туркӣ. Пайвандӣ. Ин турки пайвандӣ, мана ин бепайванди тоҷикӣ, тоҷики худамон. Ина мо нарина гуфта. Бастагӣ нест, кам аст ку. Бастагӣ. Чин дем, чин дем. А, ина чин дед вая? Ина чин дем. Ин турки хом аст. Ин турки хомаш, мана бинед, як навда шайҳоди. Ин қадар бисёр. О, шумо мана гуфтед, ки 200 кило ҷамъ мекунам. Инҷа 200 кило не, 400 кило ҷамъ мекунед ку. Иншоллоҳ, иншоллоҳ. Ҳо, даруно пури пистае ку. Ҳама нестай, охи, ҳастай. Ино гуфтам ку, солаша гирад. Ана ба худаш хизмат кардан мегирад. Ина, ин наш бо пухта, ина. Ино бинед. Пухтааст ми? Ина. Ҳамин сурхуш пухтагӣ ми, ака? Аа. Сурху сафед доштам? Ина, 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 даст хида мегим, ҷидо меша ина. Ҳа.